Ассалому алейкум дӯстони меҳрубон, подписчикои канали ман. Созен, хубен? Иншоалло ки хуб ҳастен. Иҷада голубси камтар тайёр кардам. Барои шумо навор кардам дӯстони меҳрубон. Ба мо лозим аст пиёз, картошка, сабзӣ, помидор, болгарский. Ҳамаша хушрӯ када реза мекунем. Дар дег роған андохта, якта андохта бирён мекунемшон. дӯстони меҳрубон, ҳазор раҳмат барои суханҳои нектон, барои дуоҳои нектон, барои комментариҳои хуби менависдагитон, барои лайкҳои мемондагитон. Аз шумо миннат дорам. худо кунад ки ҳама вақт тансияту хонаобод бошен. сухани хуб мегӯен, бо одама завқш метия ки мисол видео кунам. иҷода бада дегмон руғана меандозему. камтар руған ки ҷӯш кишид, пиёзмона меандозем, хушрӯ мезирбонем пиёзмона. камтар саломатим ки нестае, больница рафта омадаистам, вақт нестае ки навор кунам барои шумо дӯстони меҳрубон. иҷода ба пиёза сирхак мекунему, помидора меандозем, бо камтар мезирбонем. дадри болгарскиё ки гӯшки меандохтум, барои ҳамин дар дегмон гӯшт наандохтум. помидор ки хушрӯ бирён кишед, ба картошкао сабзиро меандозем. камтар мезирбонем, зирбаки мо хушрӯ тайёр кишед, айбулош об меандозем ба. баъди об андохтан, якним қошиқча намак меандозем, приправа меандозему, хӯрая гашниҷ меандозем. дар холодильникам камтар нахути таркадаги буд, ҳамраҳам гуфтум хай биёд андозам, бамаззаак мешавад. ҳама маҳсулоти дури шӯрбочаро ки андохтаем мемонем ҷӯшидан мегирад. фарши дури болгарския тайёр мекунем. барои фаршмон пиёз дар кӯрай, гӯшт дар кӯраю бринҷ дар кӯрай. дар холодильники ман ҳама вақт фарш тайёр ҳастай. ҳамн фарша гирифту нимша андохтама. бринҷи шуштагӣ хушрӯ мешӯи, камтарак меиста, ҳамн бринҷа ба меандозема. болгарскиё тоза карда фарша намак мекунем, мурч мекунем, приправа мекунем. ҳамаша хушрӯ карда якҷоя мекунему. дадри болгарскиё меандозем ба. болгарскиёро ки андохтем, кришкаи дега мемонем. ҳамин ки ҷӯшид, кришкаро мегирем. вақте ки авқот баланди баъд ки ҷӯша, хушрӯ шира наметия ба. наиҷада хӯроки мо омода шуд. дар косаҳо кашидем, дар дураш райҳону гашниҷ андохтам. ин наиҷада дӯстони меҳрубон, ман торт кардам.
маҳсулоти дуруни торт: 8 дона тухм, 200 грамм шакар, 100 грамм рӯғани алина, 100 грамм сливочное масло, 1 пачка какао, разрыхлитель, ванилин, 500 грамм орд. Баъд тухморо мешиканем, меандозем, камакак намак меандозем, миксеркати лад мезанем. Ба маҳсулотое ки лозима якта андохта лад задан мегирем. ин айҷада хамири торти мо тайёр шудааст. Кам-камаки рехта мепазем ша. 5 қабат меша, 6 қабат меша. Дар дараҷаи 220 градус мемонем шаю, мепазем ша. ин айҷада коржои торти мо пухтак 5 қабат шудааст. барои кремаш шир дар корай, 3 дона тухм, 200 грамм шакар, 4 қошуқ кукурузни крахмал дар корай. ин айҷада заварнои креми мо тайёр шуда. Камтар ки ҷӯшид уша тайёр шудагиай. Айҷада 200 грамм сливочное маслоро мегирем, миксер қатилат мезанем.
ба кам-кам як қошиқи ҳамо креми тайёр кардагимона хунуки хушрӯ кишед, андохта миксер кардан мегирем. инҷа даба коржои зиёдӣ кардагиро блендер кати майда мекунему барои болои торт истифода мебарем. Пропитикаи қабати торта аз гӯшони молокоро кати оби ҷӯшидагӣ якҷоя мекунему, дар қабатҳои торт истифода мебарем.